Ту паланги, ту паланги, ҳар ҳафта дута духтари нав қати меояд. Ҳамте ки ба ҳунари қатит ягон амраҳ намегирӣ. Кош ки ҷури ту паланг мешуд. Биё, биё, биё. Ошова. Кадом вақте ки сарзамини ёвон омаден, ҳамин ки зиқ шиден ё гӯшна монден, даррав тарабхонаи Ориён биёем. Палангҷон, мана баъди хӯрокхӯрӣ агар ягон хизмат пайдо шид, марҳамат, ман дар ҳамин ҷоем. Бовар кида, бовар, ҳами шумо дӯстои мен охи, дӯсто оилаи якдигарам меган, на мехела? Инами ку як моҳ шид, як моҳ шид, ки яку якбора ду духтар қати шинос шидам, ду духтара қати шинос шидам. Бо ҳар душам инами бизнесмена, ҳами бизнес доранда, бизнес доранд. Мисол, иниш агар мошини Лексус дошта бош ку, бо ишам Лексус дорад. Ана агар иш, масалан, магазин дошта бош ку, ина точки савдо ишам дорад. Инами, бовар кида, иш аиш ягон фарқият надорад. Ай анами тамоми зиндагӣ, ай ҳама чи ку серпуран. Бо ай ҳама асосиш медони чия? Ай ҳама асосиш ку бо и базебишон. Масалан, инамиш қадар хушрӯя ку, қадар базебу кай ку, бо иши нигоҳ мекунам ку, бо иш айвайро базебар. Инами хи дар фикр мондам, инами намедонам чӣ кор кунам, кадоме ҳамиро интихоб кунам, намедонам. Бовар мекунӣ? Дилат чӣ мега, дилат? Дилам, дилам мега, ки хеле номаъқулӣ нака, ки занат мекушт.